ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълум бошад дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира аз куҷо рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе бо нархи арзон. ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ рӯй кардан аз территорияи ноҳияи Фархор, аз территорияи ноҳияи Муъминобод, территорияи Файзобод, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухтар, территорияи ноҳияи Хуросон, ноҳияи Восе, шаҳри Кӯлоб ва дигар тарафҳо ки нархҳои арзон кардӣ. Нархҳо сар мешаванд ай 35,000 сомонӣ то 950,000 сомона хона ҳастай ва квартираи фурӯшам аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Бухтар ва дигар тарафҳо ҳастай. Курси имрӯза бошад 124 сомону 40 дирам. дӯстон азиз, лайкҳоро мезанем ва мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Марҳамат, рафтем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшии назди ҳавлиги ҳастай. дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. хоб дар дӯстони азиз, поёни гипразем гуфтага ҳастай, маҳаллаи Пахтакор дар дӯстони азиз, ҷои зура мега ҷои ободӣ, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни гипразем, маҳаллаи Пахтакор. дӯстони азиз, 1,5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 1,5 сотиқ замин дорад, 4 дар хона кардага ҳастай бо ремонтҳои замонавӣ. 1,5 сотиқ замин, 4 дар хона, қати калидори калон ва ошхона, баня, кухни дӯстони азиз ҳастай. хоб дӯстони азиз, ҳаммом, туалет ҳамашон мега дарун дар дӯстони азиз ҳастай. хоб берунашам ҳамашон ремонт қоидавӣ карда, дуруна пуруна ҳамашон 100% об сидаш ҳастай. дастрошам мега фурӯхта мешавад бо нархи 565,000 сомонӣ. нархи хона 565 бо муомила дорад. назди мактабу масҷид хеҷ чиё ҳастай. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ дар рақамҳои поёмда ҳастай, рақамҳои мегафон ва рақамҳои ватсапшон марҳамат занг занед, маълумоти пурраша гиред. 565 мега бо муомила ва савдои хуб дӯстони азиз, фақат срочна. барои кам кардани харидоро бо муомила дорад. хоҳиш мекунем ки лайкотон назанед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар колхози Россия, наздики мости 46. рӯпаҳри дӯстони азиз, чойхонаи Самарқанд гуфтага ҳастай, соҳибшон. духонага квартира ҳастай ки дар сеюм мушояна қарор дорад, 40 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, телевизор ва ремонтшам дӯстон ремонтшам бад нест ва инчунин техпаспорт мегӯяд дорад. конкретна харидор боша мегӯяд муомила карда метиҳем. нархи квартира 490,000 сомонӣ ҳастай. боз мақсад ки муомила савдо дорад. 490 аст савдо муомилаш дар назди квартира. оиди ин квартира дӯстони азиз, шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ, рақамҳои поёмда ҳастай, рақамҳои мегафон ва рақамҳои ватсапшон. марҳамат, занг занед, маълумотша гиред. ва касе ки ҳам хали хонаи фурӯшӣ дорад, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон чизе ки барои реклама кардан, мо реклама мекунем. метавонед ки шумо ҳам суратҳои мошин, хона, замин, квартиратонро дар рақамҳои болобуда 885 1220 рӯй кунед, мо реклама мекунем. фақат сурат ва маълумотша рӯй кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлиги ҳастай. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур, назди дӯстони азиз ЖД вокзал, пеши ресторани Урумчи, Ёқут 2000. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастай ки бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, дӯстона термис дорад. 8 сотиқ шуна ҳам хел гуфтам, бо ҳама шахтон анеқада дӯстони азиз гирен ва 4 дар дигар қай хона ҳастай, қати ошхона, баня, кухни, дигар чизои лозимӣ дорад. ремонтош ремонтҳои замонавӣ. хона мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 520,000 сомонӣ ҳастай, бо муомила ва савдо дорад. ягон савол дошта бошанд, ягон маълумоти иловагӣ, рақамҳои поёмда ҳастай, рақамҳои соҳибшон дар рақамҳошон ватсапам доранд. илтимос мега фақат конкретна харидоро мегӯяд занг занед. марҳамат, дигар маълумот шахтон гирен. одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ ё ки квартираи маъқулӣ ки наёфтед, агар тамошо карден, дар комментария нависед аз куҷо ба шумо чӣ хел хона дар то чанд сомона, мисол аз куҷо бошад ё ки квартираи чанд хонага бошад, шумо нависед, мо пешкаштон мекунем. шумо фақат лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлиги ҳастай. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе дар колхози Миралии Маҳмадалӣ, дӯстон аз гуфтага ҳасташон.
5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 хона кардагӣ ҳастае ки инам хали проектҳои нав кати дӯстони азиз 5 дар хона 5 сотиқ замин дӯстони азиз обсвет шаста мега соҳибшон обсвет дорад бо ҷои гараҷи мошин кардагӣ ҳастае инчунин кухни баня ҳоҷатхона мега дорад инчунин дарахтони мевадиҳанда дуруни хонаҳо бисёр чандташ ремонт кардагӣ ҳастае барои зиндагии ҳозираша мешавад ва обсвет ва инчунин ҳуҷҷатам мега дорад. нархи хона мегӯяд ҳамагӣ 290 000 сомонӣ аз дунёи восеъ савходатони азиз мақсад ки миралии маҳмадалӣ. хоб рост дигар маълумотои хона кам аста ягон савол дошта бошед ягон маълумотои иловагӣ дар рақамҳои поёнбода 90 занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фидавсӣ кӯчаи Гравзавод пеши Корвон. духонага квартира ҳастае ки дар якум ушона қарор дорад 55 квадрати метра. духонага квартира дар якум ушона 55 квадрати метра. дом чанд ошона аста инаша нагуфтем барои вақтон аниқ қадам мегирен ва дӯстони азиз ремонтҳои мотои замонавӣ бо обсвои таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ва дигар чиzoи лозимӣ дорад. нархи квартира мегӯяд 450 000 сомонӣ астае бо муомила дорад. омада мега аз пеш бо бинед. хоб ин намери рақамҳо мегафони ҳисобшона ҳастад дӯстони азиз шахсоне ки мехарин ягон савол дошта бошем мара маълумотша гиред дигар маълумотои квартира кам астае кадоме ки мехарад бо занг зана аниқшар анаша гирад. мегзарем ба шашум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки бо временкаш қарор дорад дар ноҳияи Муминобод дар ҷамоати деҳотии Чимтолда гирдва нашда одамо зиндагӣ доранд. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки временкаҳош дӯстони азиз фундаментош як дар хона рехтагӣ ҳастае хати баъзе временкаҳош ва дӯстони азиз срочна мегӯяд нархаш ҳамагӣ 35 000 сомонӣ астае бо хаиқати хичон муомила мекунем. нарх 35 дар ҷамоати Чимтоли ноҳияи Муминобод. хоб ин рақамҳошон мондагӣ аста ягон кас ки дар кӯ бошад ки мехарад ягон маълумотои иловагиша хоҳед агар фаҳмидам дар рақамҳошон занг занед срочна мегӯяд бо арзон мешавад. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае дӯстон срочна қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз яъне ки Уртабуза маҳаллаи Ганҷрез. дӯстони азиз 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагӣ астае ки бо коридори ошхонау баняу мақсад ки инам хали аловхонашам дорад гирдаш маҳкам. хоб срочна фурӯшӣ нархаш 250 000 сомон шаҳри Ҳисор дар Уртабуз маҳаллаи Ганҷрез. нархи хона 250 000 сомон астае бо муомила доштае. касе ки мехара ягон маълумотои иловагишо хоҳад дар рақамҳошон занг дурунои хона ремонт кардагӣ астае фақат медорӣ зиндагӣ мекунӣ бо мумкин хеле халаденики мақсад хеле микроволновка дошта мумкин ки ёшам тиям. дӯстони азиз срочнаи марамат шахсоне ки мехарен занг занен одамое ки ҳамхали хонаҳои фурӯшидори квартира замин мошин ягон техникаон компания барои реклама кардан дар рақамҳои мо дар рақамҳои болобуда 20 муроҷиат кунед мо рекламада мемонем. хоҳиш ки лайка занед навбарот охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ астае дӯстон срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар ҷамоати деҳоти Қизилқису. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дӯстони аз гирдва нашда одамо зиндагӣ доранд ва ҳуҷҷатош мега 100%. нархаш мега 30 000 сомонӣ ноҳияи Фархор ҷамоати деҳоти Қизилқису. ҳуҷҷатош 100% гирдва нашда одамо зиндагӣ дорад фақат ба дил то хонара мебардорем. дӯстони азиз ягон савол дошта бошед ягон маълумотои иловагӣ рақамҳои поёнда аст марама занг занед. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Хуросон яъне ки дар Уялӣ болои бозори Калон дар лаби шоҳрои Душанбе Бохтар. хона дар Уялӣ лаби шоҳрои Душанбе Бохтар пеши бозори Калон мега соҳибшон. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагӣ астае ки бо баня кухни тандурхона оғӯли дуэтажа ҳоҷатхона ҳамаш дӯстони ҳастае боз ҳавзи 12 тонага мегӯяд ҳастае обсвет мегӯяд дорад дӯстони азиз мактаб магазин ҳамаш наздик ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. дӯстони азиз дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ астае боз муомила ва савдо дорад. шахсоне ки аз территорияи Уялӣ хонахар ки бошед занг занед маълумотои пурра ва аниша аз соҳибшон гиред. шумо занг занед чӣ саволе ки доред дар соҳибшон тиен мақсад ки ба шумо фаҳмода метиҳанд ва бо ягон чиз арзон мекунанд. тариқи телефон маълумотои бештар марамат занг занед. мегзарем ба даҳум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ астае дӯстон срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Гулафшон Ҳайтак. хоб 6 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз ки мақсад ки ҳуҷҷатош мега ҳастае яъне
фармони барои хона кардан мега дорад дӯстони азиз. Гирдванаш бо сетка маҳкам ва нархаш 40 000 сомонӣ аст бо муомила мешавад. Барои кам кардани харидорон мегӯяд бо арзон мекунем ва инчунин дӯстони азиз иҷозати сохтмон доштае. Марамат ростига маълумотош кам аст. Ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ аз рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша худтон гиред. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар ҷамоати эстигузор насосо наздикии мактаб остановка магазин. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ аст. Сае ки инам хеле сайстани гирди хона маҳкам дӯстони азиз. хоб мегӯяд ки ҷош ҷои мегӯяд ободӣ об дӯстони азиз ба пеши хона мегӯяд мегузарад дӯстони азиз. Документош мегӯяд 100% аст ва дар рақамошон ватсапам дорам. нархи хона 112 000 сомон аст. боз муомила дошта хай хона мақсад ки сохтмонаш нопура коробка. дӯстони азиз шаҳри Ваҳдат эстигузор насосо наздикии мактаб мегӯяд. ягон савол дошта бошед маҳрамат дига маълумотша гиред. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар кӯчаи Красноморский наздикии чораҳаи Файзобод. духонага квартира аст ки дар дуюм мошина қарор дорад 54 квадрати метр. боб свет таъмин аз ҳоҷатхона ошхона баня кухни термос ва ремонтҳои замона дӯстони азиз. духонага мегӯяд дар дуюм мошина 54 квадрат дӯстони азиз. мақсад ки доми нав мебошад мегӯяд соҳибчун. хона мегӯяд об свет мегӯяд дорад. нархи квартира дӯстони азиз 372 000 сомон аст. бо савдо муомила дорад. агар шумо оиди квартира ягон маълумот хоҳед, ягон саволҳои иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед. ва одамое ки мисол квартираҳои фурӯш дорен, хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, мо дар реклама мемонем. марамат сурат ва маълумотшо дар рақамҳои болобуда 20 мо реклама ва фурӯшта мегзорем. мегзарем ба 13 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар кӯчаи Сададдини Айнӣ. доми 126 дӯстони азиз. духонага квартира аст ки дар шашум мошина қарор дорад 60 квадрати метр. дӯстони азиз ремонтҳои замонавӣ аст дӯстони азиз. хоб ориентир мегӯяд рӯпарӯи части СНГ шаҳри Бохтар кӯчаи Сададдини Айнӣ доми 126 дӯстони азиз маркази шаҳр мешавад. хоб дар шашум мошина мегӯяд дӯстони азиз. бо хай ҳамаша мақсад ки лифт агар дошта бошад ани хада мегирен. ремонтҳои замонавӣ ошхона баня кухни термос бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. нархи квартира 455 000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. дар комментария бисёр хоҳиш кардам ки аз шаҳри Бохтар квартираҳои нав шавад на баъди шумо квартираи нав. агар ки шумо мехаред маҳрамат на маълумотҳои пурраша мондагӣ ҳастем ва рақамоша маҳрамат занг занед. дӯстон аз ин буд навори музаи мо то видеои оянда.